агентии беҳдошти замин ва обёрии назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон имрӯзҳо оиди тоза намудани ҳамаи заҳбурҳоро дар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ бар дӯши худ гирифта барои саривақт тоза намудани заҳбуру заҳкаш ва заҳбуру каналҳои байни хуҷагиҳо техникаҳои заруриро сафарбар намуда истодааст. дар ҳудуди шаҳри ҳисор айни ҳол зиёда аз 14307 гектар замин мавҷуд мебошад ки барои бо оби полезӣ таъмин намудани онҳо идораи давлатии беҳдошти замин ва обёрии шаҳр дар тоза намудани 27 километр заҳбуру каналҳои байни хуҷагӣ 3 адад техникаи дар мувозинати идорабударо сафарбар намудааст. чиқили ки шумо дидаи соед ҳозир техникаи заминкани идора дар тоза намудани заҳбури К1 байни хуҷагӣ сафарбар карда шуда кор карда истодааст. кор дар ин саб бо як мароми хуб рафта истодааст. ҳангоми боздид аз қитъаҳои заҳбуру дигар каналҳои обпартои ҳудуди шаҳри ҳисор дарахтони худрӯй, қамишҳо ва дигар марвиҷонҳои дохили заҳбуру заҳкашҳо нигаронии моро ба миён овард. зеро дар чунин вазъ чӣ гуна метавон ҳолати миллиративии заминҳоро беҳтар намуд? мо ҳайрон аз он ҳастем ки барои чӣ ин қадар марвиҷонҳои худрӯй дар канали заҳбурҳо пайдо шуда истодааст. сабабаш мо фикр мекунем дар саривақт тоза накашидани заҳбуру заҳкашҳо бошад аз як тараф, аз тарафи дигар намедонам мо дар ин бора аз фикри мутахассисона фаҳмидаӣ ҳастем ки барои чӣ ин қадар марвиҷони худрӯй пайдо шуда, на танҳо дар заҳбуру заҳкашҳо, дар заминҳои киш, дар лавҳои заминҳои киш марвиҷонҳои худрӯй беҳад бисёр баромада истодаанд. бармаҳал тоза накардани заҳбуру заҳкаш ва дигар каналҳои обгузар албатта ба кошобии ҳосилнокӣ расонида дарахтони қаблан мевадиҳандаро метавонад хушк намояд. аз ҳамин хотир кишоварзонро мебояд дар якҷоягӣ бо кормандони беҳдошти замин ҳамасола кӯшиш намоянд ки барои гирифтани ҳосили баланд саривақт заҳбуру заҳкашҳоро тоза намоянд ва ба ин васила дар таъмини бозори истеъмолӣ бо анвои гуногуни меваю сабзавот аз хеш ҳиссаи муносиб гузоранд.